телефоне ки аз Россия харидем чӣ хел растамочка кунем. салом алайкум дӯстон, ба шумо тарзи растамочкаи телефонро нишон медиҳам ки мисол вақте мо дар Россия ҳастем, телефони Россия харидем, ба Тоҷикистон мерем, баъди як моҳ маҳкам мешавад. чӣ хел ҳамира худмон растамочка кунем. фақат пули давлатиша меспорем, тамом, ягон каса пул намедем. ба Google медароем. поискда медароем. дар поиск менависем ҳамира. чӣ хеле ки ман навишам, шумо ҳам менависен, поиск метен. ҳамира азана мебароя. дар сайти email.tj медароем. як бор ҳамаша мехонем чӣ навиштагиай. баъдан дар се хатаки боло меҷиқем. барои аввал мо фаҳмем ки ҳамин телефони мо чанд пул мешавад, нархи давлатиш. се хатакда меҷиқем ва узнат стоимостда меҷиқем. дар ин ҷои имейл нависӣ мебароя. коробкаи телефонам мебинем, имейл телефон аст, имейл 1, имейл 2. имейл 1ша гирифта ҳамиҷа мезанем. баъдан узнат стоимост меҷиқем. модели телефон баромад. пуле ки мо бояд супорем, нигоҳ кунем, поён дай $9.27 50 сомон. ҳамеро плюс мекунем, чанд пуле ки шавад мегирем, месупорем, кушода мешавад. дар он давра будагӣ фақат модели телефон дар бораи телефон гуфтагӣ. поёнгиша ҳисоб мекунем. ҳамин се хат дар чизе ки навиштагӣ боша, ҳамира фақат месупорем. оз таможни субор США $0, налогаш $9.27. ҳозир доллара ба тоҷикӣ мезанем, мебинем ки чанд пули тоҷикӣ мешавад. налогаш 101 сомони 46 дирҳам шид. плюси 50 сомон мекунем, мешавад 151 сомони 46 дирҳам. мо агар 151 сомони 46 дирҳам спорем, телефон растамочкаш кушода мешавад, метавонем истифода барем. фақат ҳамиҷаша ҳисоб мекунем, тамом, чанд пуле ки дар ҳамиҷа навиштагӣ боша. чӣ хел пула спорем, телефон кушода шава. дар гирдаки бологӣ меҷиқем. отправка заявкида меҷиқем. заявка для физически лицара мегирем, якам гиша. ҳамиҷа чизе ки навиштагӣ ҳамаша дохил мекунем. ай паспорт, ном, фамилия, отчество, инн. ном, фамилия, отчество мешава якумаш, дуюмаш инн паспорт мешава. сеюмаш телефона якҷо харидем, ҳамуҷара мемонем. мисол аз Россия харидем, Россия менависем инҷа. чорумгишда дуюмша интихоб мекунем, пост таможняга контроля. сеюмашда номери телефонеро мемонем ки код мерава уда, код аҷа гирифтан дар кор. чорум, панҷумашда коробкаи телефона бинен, имейл якум дуюм ҳастай, ҳамуро гирифта дар инҷа мезанем, якум дуюмда. баъдан кода менависем ва поён мекунем, отправка мекунем. вақте отправка кардем, ба номере ки иҷа задагием код мерава, дута сообщение мерава. сообщение дуюмгиша мебинем, номери ордер навиштагиай. номери ордерро гирифта дар душамсити медароем, пула месупорем, тамом шуда мешавад. тарзи пул супоридан ба воситаи душамсити дар дигар видеоҳо нишон медиҳем. подписац ва лайка фаромӯш накунед.